доктор Умар мегӯянд аспсаворӣ ва велосипедронӣ ба простатит фоидаи калон дорад. оё ин рост аст? Простатит бошаду лекин ягон шикоят набошад, шарт аст онро табобат кунем. алоқаи ҷинсӣ беҳтар аст аз чилики ғафси уролог. вақте мехонед ба хавли талхикаф мешавед. эпимедиумная паста мисли супер эпимедиумная паста ино аз як гурӯҳ ҳастанд. ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам. муддати чанд вақт навор накарда будем, аз ҳамаи шумо узр мехоҳам ва инам сабаби худро дошт. мутаассифона дар хориҷи кишвар будам ва пас аз баргаштан бениҳоят зиёд ҷарроҳиҳо ҷамъ шуда буданд ва дар ин муддате ки навор накардем зиёд саволҳо ҷамъ омаданд ва барои ҳамин имрӯз тасмим гирифтам ки ба 6 саволи бениҳоят хуби шумо ҷавоб гардонам. ҳатман наворро то охир тамошо кунед ва ёру дӯстони худ равон кунед. пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунем, дӯстони азиз, мехоҳам як эълонро барои шумо расонам. охири ҳамин ҳафта, яъне рӯзи 4 феврал ман ба хориҷи кишвар боз сафар дорам ва пас аз 4 рӯз, насиб бошад рӯзи 8 феврал бармегардам ва қабулро дар клиникаи Евромед, яъне дар шаҳри Душанбе шурӯъ мекунам. ва барои онҳое ки дар хориҷи кишвар ҳастанд, ба самти шумо мерасонам ки барои гирифтани консултатсия онлайн шумо метавонед ки ба рақамҳои ватсапи клиника ки дар рӯи экран мебинед нависед, номнавис кунед ва интизор бошед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. хуб, мегузарем ба саволи аввал. мепурсад доктор Умар, мегӯянд аспсаворӣ ва велосипедронӣ ба простатит фоидаи калон дорад. оё ин рост аст? хуб, дӯстони азиз, не, мутаассифона ягон гӯем таҳқиқоти дурусти исботкунандаи ин нест. бештар аз ин бояд барои шумо расонам ки ин гуна мифҳо бениҳоят зиёд дар байни мардум паҳн шудагӣ ҳастанд ва бояд гуфт ки агар дар асл гирем, баръакс, аспсавории зиёд ва велосипедронии зиёд оянда метавонад ба он оварда расонад ки бемор травма промежности, яъне ҷароҳати чатан гирад ва простатити хронический, яъне гӯем простатити музмин ба острый простатит, яъне простатити шадид мубаддал гардад. ва барои ҳамин, дӯстони азиз, ҳамчун алтернатива барои табобати простатит ман барои шумо инро маслиҳат намедиҳам ва идеяи хуб нест. вале барои одамоне ки солим ҳастанд, ман аспсавориро ва велосипедрониро албатта ки маслиҳат медиҳам. хуб, саволи дуюм менависад доктор Умар, духтур уролог манро ҳангоми урзӣ простатит гуфт ва гуфт ки шумо бояд муддати 10 рӯз табобат гиред, як рӯз пас массаж аз қафо, массаж простаты ва доруҳо. то гирифтани доруҳо ягон шикоят надоштам. баъд аз табобат баръакс 1 сол мешавад дард дар қафо азият медиҳад. простатит бошаду лекин ягон шикоят набошад, шарт аст онро табобат кунем? не, албатта дӯстони азиз, шарт нест. вақте ки шумо ягон шикоят надошта бошед, шумо метавонед ки табобат нагиред. мо беморонро табобат мекунем, на ӯзӣ, на анализ. барои ҳамин дар он ӯзӣ ҳамавақт метавонад нишон диҳад хронический простатит, намедонам хронический пиелонефрит, дигар чизо, вале бемор метавонад ки ягон шикоят надошта бошад. фақат эҳтиёт, дӯстони азиз, ӯзӣ фақат нишон медиҳад сохт ва ҷойгиршавии узвҳоро ва дар баъзе ҳолатҳо беморон назди мо меоянд ки бисёр ӯзиҳо кардагӣ ҳастанд ва вақте мехонед ба хавли талхикаф мешавед. дар он ҷо нависта шудааст хронический простатит, пиелонефрит, намедонам цистит, нависта шудааст хронический панкреатит, холецистит. вале бо бемор суҳбат мекунӣ, бемор мегӯяд ки доктор, ман ягон шикоят надорам. дар ҳамин ҳолат мо ба бемор бояд дору нависем ё не? албатта ки не. барои чӣ бояд нависем? фавоиди массаж. ман чандин маротиба дар наворҳо фаҳмондагӣ ҳастам ки массажи простата дар давлатҳои пешрафта дигар ҳеҷ кас намекунад, ба хотире ки ягон таҳқиқот исбот накард ки ягон фоидае дошта бошад. вале баъзе беморон назди мо меоянд, бо мо суҳбат мекунанд ва ман мегӯям ки шумо массаж гирифтагӣ ҳастед? мегӯяд ки бале, ман ҳарчанд навори шуморо дидагӣ будам, вале боз рафтам массаж кардам, вале ягон фоида надод. баръакс, метавонад дар баъзе ҳолатҳо зарар расонад. дар ҳолати масалан калсинати калон бошад дар простата, метавонад баръакс зарар расонад массаж. ба ҳар ҳол дар бораи калсинат ино ман навор карда барои шумо пешниҳод мекунам. хуб, массажро ба хотири муддати 10 рӯз, намедонам чанд рӯзе ки мекунам, массажи простата аз қафоро барои баровардани соки простата мекунад. ҳамин корро шумо худатон метавонед ки анҷом диҳед. метавонед доруҳоро хӯред ва алоқаи ҷинсӣ кунед. алоқаи ҷинсӣ кардан ба он оварда мерасонад ки ҳамон ҳангоми эякуляция, яъне оргазм, ҳамон оби простата холӣ мешавад. ба фикри ман шахсан, ҳамон гӯем ки алоқаи ҷинсӣ беҳтар аст аз чилики ғафси уролог.
вале ба ҳар ҳол шумо бояд худатон интихоб кунед. Ман чандин мартаба шулавака мефаҳмам, вале боз мутаассифона кори худро мекунам. саволи севум менависад доктор Умар, доруи Трибулус-луро барои табобати гурда истифода барем мешавад? Хуб, ин дору паста мисли ҳамон эпимедиумная паста, мисли супер эпимедиумная паста, ино аз як гурӯҳ ҳастанд, яъне як пастае аст ки барои сулфа не, барои гурда не, барои дигар узвҳо истифода намешавад. баъзеҳо барои сулфаю гулудар, дигар бемориҳо истифода мекунанд, вале ин дуруст нест дӯстони азиз. Умуман барои ин корҳо нест дӯстони азиз. вале таркиби эпимедиумная паста ва дорӯе ки шумо гуфтед, намедонам супер эпимедиумная паста қариб як хел аст, фақат метавонад ки сифаташ яъне фарқ кунад. баъзе компонентҳои дорад, масалан асали хуб бошад, дигар чизҳои хубтар дошта бошад баъзе онҳо, вале ба ҳар ҳол таркибаш аслан гирем аз силденафил иборат аст. вале мо силденафилро худашро яъне ҳамчун таблетка ба беморон баъзе вақт менависем. дорои эпимедиум, супер эпимедиум пастаронел ҳамон гӯем ки силденафилро, вале чӣ муддат, чӣ қадар вақт танҳо мо менависем дӯстони азиз. дозашро мо фақат бор мекунем барои бемор. барои ин мавзӯъ бениҳоят зиёд гап зада гастанд. дар ҳамин мавзӯъ эпимедиумная паста метавонед ки дароед ссилкаи телеграм канали ман, инстаграми ман ҳаст, ман навор карда гастам, метавонед марҳамат дароед тамошо кунед, ба хотире ки гап зиёди бад мешавад. барои ин як навори калон ҳам ҳаст. мегузарем ба саволи чорум. менависад доктор, ҳангоми табобати простатит алоқаи ҷинсӣ кардан мумкин аст ё не? ҳангоми табобати хронически простатит, яъне простатити музмин, ҳатман алоқаи ҷинсӣ бояд бошад дӯстони азиз. ба қавли регулярно метавонед дар як ҳафта ба камияш як маротиба бояд бошад, ба камияш. зиёдтар бошад хубтар аст. хуб, ба ҳар ҳол оиди дар баъзе ҳолатҳо мумкин нест ҳангоми остеопростатит, яъне простатити шадид, вақте ки беморро проблемаҳо ҳангоми пешобкунӣ, яъне дарду сӯзоку, намедонам ҳарорати бадан баланд мешавад ва ё ин ки пешоб зиёд мемонад пас аз пешоб кардан. дар ин ҳолатҳо албатта ки духтур барои шумо маслиҳат медиҳад ки алоқаи ҷинсӣ накунед як муддат, табобат гиред, аввал ҳамон аломатҳо гум шавад ва баъдан алоқаи ҷинсӣ кунед. ҳангоми хронически простатит будан, вақте ки шумо доруам истеъмол намекунед, шумо бояд зиёдтар алоқаи ҷинсӣ кунед. ва бояд гуфт ки яке аз сабабҳои простатити музмин, конгестивный простатит, ин застойный простатит мегӯям, яке аз сабабҳояш муддати тӯлонии алоқаи ҷинсӣ накардан аст. яъне шумо оиладор ҳастед ва тӯли чандин солҳо, чандин моҳҳо аз оилаатон дур ҳастед, алоқаи ҷинсӣ намекунед. ин ба он оварда мерасонад ки шумо ба бемории конгестивный простатит, застойный простатит ва хронический простатит, яъне музмин, простатити музмин гирифтор мешавед. хуб, мегузарем ба саволи панҷум. менависад доктор Умар, дар охири алоқаи ҷинсӣ ҳангоми тамом кардан, яъне оргазм, ҳаловат суст шудагӣ аст. баъзе вақт тамом мекунам, лекин худам намефаҳмам. ҳаловат нест. чӣ проблема бошад? хуб, инро стёртаи оргазм мегӯянд дӯстони азиз. сабабҳояш бениҳоят зиёд мебошад. метавонад ки сабабҳои психогенӣ дошта бошад. дар ин бора ман дар инстаграм ва телеграм ҳатман як навори кӯтоҳ карда барои шумо пешниҳод мекунам. ва инчунин метавонад ки аломати инфексияҳо дар роҳҳои таносул бошад, узвҳои таносул. метавонад ки хронический простатит бошад, намедонам каликулит бошад. ино ҳамаш метавонанд ки сабаби стёртаи оргазм, яъне пасшавии эҳсосот ва калта шудани сонияи ҳамон оргазм ҳаловат шавад. баъзеҳо мегӯянд ки зуд яъне тамом мекунам ва худам ҳатто ҳис намекунам. ино ҳамаш албатта ки сабаб доранд. табобати ино проблема нест ва ҳатман ба уролог муроҷиат кунед, ташхис гузаред ва шуморо табобат мекунанд. ин проблемаи ҷиддӣ нест. яъне ки дар назар дорам проблемае аст ки табобатшаванда аст. проблемаи ҷиддӣ аст вале лекин табобатшаванда аст. мегузарем ба саволи шашум. менависад доктор Умар, содаро баъзе духтурон барои табобати простатит бо лимон тавсия медиҳанд. ино метавонам простатитро табобат кунам? хуб, ман ҳамин наворро дидам дӯстони азиз. бениҳоят зиёд просмотри зиёд дорад, комментарияҳои зиёд дорад, вале ҳамон шахсе ки ҳамин наворро кардагӣ аст, он кас духтур нест. хуб, як халат пӯшидан, намедонам ягон доруҳоро тавсия додан, намедонам дар бораи ягон мавзӯи тиббӣ гап задан маънои онро надорад ки ҳамон кас яъне духтур аст. барои духтур шудан мутаассифона қариб 8 сол 9 сол зиёдтар аз он таҳсил мекунед. ғайр аз намедонам мактаб меёна, боз ҳамин қадар сол бояд шумо таҳсил кунед. яъне мо ҳамин қадар сол таҳсил кардагӣ ҳастем. мутаассифона ҳамонҳо аз содагии шумо зиёдтар истифода мебаранд ва шумо вақте маълумоти тиббӣ надоред,
маърифати тиббии мардуми мо мутаассифона пасттар аст назар ба дигар давлатҳои пешрафта ва барои ҳамин аз ҳаминҳо истифода мебаранд ва баъдан пас аз оне ки ба боварии шумо медарояд метавонад ки ягон доруро барои шумо тавсия диҳад ва шумо ҳамон доруро истифода баред. Ман бисёраш дида ҳастам. На, дӯстони азиз, пишеваи сода ин барои истеъмол аст, на барои калонкунӣ. Чӣ хеле ки бисёри шумо онастагӣ ҳастед дар комментарияҳои ман, барои калонкунӣ мардонагӣ ҳам истифода намешавад ва барои гӯем ки тавоти простатиту дигар бемориҳо истифода намешавад. барои баъзе ҳолатҳо ҳамчун гӯем ки раствор метавонед ки истифода баред барои намедонам ғарғара кардан, вале онҳоро ман дар борааш дар инстаграм ва телеграм мефаҳмам ва баъзеҳо дар интернет зиёд мебинам. Ман стелки реклама мекунанд ки гӯё ки простатитро тавбат мекунад, яъне дар пойафзол дар тагаш мевонӣ, мепӯшӣ ва гӯё ки бемор простатиташ табобат мешавад. дӯстони азиз, медитсина яъне соҳаи тиб ин қадар осон нест. Ин хел ки шумо простатит доред, ҳамин трусиро як моҳ пӯшед, қати ҳамин стелки ва шумо простатитатон нағз мешавад. Не, дӯстони азиз, ягон хел гӯем ки стелки ки дар пойафзол мемонанд ё ин ки ягон таҳпӯшу труси гӯем ба қавли сернок вуҷуд надорад, дӯстони азиз. ва ба ҳар хел сафсата ва шарлатанство гӯем ба қавле бовар накунед. барои ино назди духтур равед ва тавбат гиред, яъне саломатии худро ба духтури профессионал бовар кунед. ва духтури профессионал бениҳоят зиёд ҳастанд. Дар Тоҷикистон, дар Русия метавонед кобед ёбед. Чӣ хеле ки мегӯянд ҷӯянда ёбанда аст. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. ҳатман ба шабака обуна шавед. наворҳои хуб насиб бошад аз пеш ҳастанд ва саволҳои худро дар зери ҳамин навор ҳатман нависед. ҳатман ба телеграм канали ман ва инстаграми ман обуна шавед, ба хотире ки баъзе наворҳо дар он ҷо мебарояд ва наворҳои кӯтоҳ ва хуб ҳастанд ва ба баъзе саволҳои кӯтоҳ ман бо наворҳои кӯтоҳ ҷавоб мегардонам. ҳатман дароед, обуна шавед ва наворҳои навро интизор бошед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.